салом мухлисони ҳамешагии футбол. навори мо бо дастгирии 1xbet омода шудааст. 1xbet сарпарасти эҳсосоти варзишӣ. дар ин ҷо метавонед ҳамаи намуди варзишро пайгир бошед. дар 1xbet пайвастшавӣ осон буда коэффициентҳои баланд ба шумо пешкаш мешавад. ҳамчунин ба силкаи дар комментария буда даромада то $100 ҳамчун бонус соҳиб шавед. ба ҳама муваффақият. салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. рафтем. аз камбеки ғайриинтизори Тоттенхем ҳарф мезанем. хеле сода зарбаҳои Санчо ва Решфордро ба дарвозаи худ сар доданд, аммо баъдан девҳои сурхро ба қавле нафаскашӣ намонданд. ҳарчанд қисми аввали бозӣ идомаи даҳшат бо Ньюкаслро ки 6-1 шикаст хӯрда буданду кор то ҷое расид ки Даниэл Леви ҳатто аз баҳри сармураббии муваққатӣ Кристиан Стеллини гузашт ба ёд меовард, аммо баъдан Кейн ва Сон тугмаи номусро фаъол карданд ва Тенхагро ба сархорӣ маҷбур сохтанд. таҳти сармураббигии Райан Мейсон футболбозони Тоттенхем сараввал аз Санчо ва Решфорд 2 гол хӯрданд. ҳатто мухлисони девҳои сурх то ҳадде мутмаин буданд ки дигар бо як садо ба таҳқири ҳарифӣ гузаштанд ва ба суроғаи Хари Кейн шиору овезаҳо ташкил намуданд. гап сари он мерафт ки МЮ дар равзанаи трансфери тобистона воқеан хостори харидории Хари Кейн аст. аз ин рӯ мухлисон бо як садо мегуфтанд ки моҳи июн во мехӯрем, яъне тобистон ту моли мо мешавӣ. хулас марҳилаи таҳқиршунавию азобкашӣ то охири қисми якум буд. баъдан ба ташраи осиё ба навбат аст қисми дуюми бозиро қариб ки пурра лондониҳо идора мекарданд. ба истилоҳи мизбонон дар қисми дуюм меҳмононро аз рӯи системаи XG гузаштанд ва ҳатто шумораи зарбаҳо 12-6 бар нафи дастаи Тоттенхем гардид. дар омори таъсис додани фурсатҳои голӣ низ лондониҳо аз сурхпӯшҳои Манчестер пешанд ва ин шумор 3-1 мебошад. зарбаи ҷонкои Педро Поло ва голи Сон Хин-мин бо паси хеле зебои Хари Кейн боис шуд то Тоттенхем камбеки зебоеро муқобили Манчестер Юнайтед нишон бидиҳад. Юнайтед воқеан бо ҳарифони худ дар бозиҳои сафарӣ мушкилии ҷиддӣ дорад. дар 10 бозии охир танҳо як ғалаба муқобили дастаҳои топ 10 ҷадвал. аз Брентфорд 4-0 шикаст хӯрданд, аз Сити 6-3, Астон Вилла 3-1, фақат Фулхемро шикаст доданд ва боқимонда аз Арсенал, аз Ливерпул 7-0, аз Ньюкасл 2-0 ва ҳаминак бо Тоттенхем мусовӣ карданд. ана ба шумо Тенхаги таърифӣ. супер пайвастагии Хари Кейн ва Сон Хён-мин ҷои шаку тардид надорад. дар умум Сон аз пасҳо ва партофтҳои Хари Кейн ҷамъоҷам 24 гол задааст ки ба наздикӣ аз рӯи омор ин ҷуфт аз ҷуфти ба қавли легендарнии Челси миёни Лемпард ва Драгба мегузаранд. ин ду нафар дар ҳаёт ҳамин қадар иштибоҳ доранд ки дар Тоттенхем бозӣ мекунанд, вагарна дар ҷои дигар на ба Ҳоланд шонс буду, на ба Салоҳ, на ба каси дигар. имрӯз фақат аз табаддулот ҳарф мезанем. шояд фейк бошад, аммо зинҳор шӯхӣ нахоҳад буд. реал мадрид боз бо Зинедин Зидан гуфтугузор дорад ва қарор аст баъди Анчелоти ба симати сармураббигӣ баргардад. реал баъди торумор аз Жирона мунтазири натиҷаи 2 супербозии дигар аст. яке вохӯрӣ бо Манчестер Ситии бениҳоят сахт ва финал бо Осасуна. дар сурати шикаст хӯрдан дар ин бозиҳо тақдири Карло Анчелоти ҳаллу фасл хоҳад шуд. дар ин вақт реал барои кофтани сармураббии нав ягон мушкилӣ надорад. пойгоҳи хабарии Фут Меркато дар такя ба як инсайдери мӯътамад аз нақшаи реал огаҳӣ ёфт. он ҷо гуфта мешавад ки реал аллакай бо Зинедин Зидан дар робита аст ва дар сурати курсиро тарк кардани Анчелоти ҳамин тобистон маҳз ӯ ин вазифаро бар зимма мегирад. магар реал аз кори Анчелоти норозӣ аст ки чанд вақт шуд дар ҷустуҷӯи сармураббии нав афтодааст. ояндаи итолиёвӣ то ҳол зери суол меравад. масалан Sky Sport менависад ки Карло Анчелоти дар сурате дар ин даста боқӣ мемонад ки агар Лигаи Чемпионҳо ва ҷоми Испанияро бигирад. аммо инсайдери машҳур Марио Кортегана иттилоъ дод ки барои боқӣ мондан ҳатто ҷоми Испания басанда аст. барои чӣ махсусан Зидан бояд сармураббӣ шавад? дар ин суол низ ҷавобҳо ҳастанд ки моро қонеъ мекунад. масалан реал мехост бо Мауритсио Почетино ҳамкорӣ кунад, аммо аргентинӣ феълан бо дастаи Челси гуфтугузор дорад. юлиан Нагельсман бошад бо ҳамкорӣ бо Тоттенхем
тоттенхемро аз дигар дастаҳо авлотар мешуморад. хулас боз вариантҳои дигар ин Раул ва Алваро Арбелоа мебошад ки Реал ин пешниҳодҳоро як нав вариантҳои таваккал ё худ рискдор мешуморад. хулас дидан феълан бекор аст ва пешниҳодҳои дастаҳоро мавриди омӯзиш қарор медиҳад. ПСЖ-ро чандин маротиба рад кард ва хостори кор бо дастаи Ювентус аст, аммо ҳамкорӣ бо Реалро мисле ки дигар қабул надорад. аз ин рӯ Реал кӯшиш мекунад то Зиданро қонеъ намояд ки бо дастаи шоҳона баргардад. худи президенти бошгоҳ ҳам бар он назар аст ки фақат ду сармураббӣ барои Реал идеалӣ аст, яке Карло Анчелоти, дигаре Зинедин Зидан. шояд Реал аллакай нақшаи бой додан ба Манчестер Ситиро кашидаасту бо Дон Карло боварӣ надорад, аммо бовар кунед Анчелоти ин навбат ҳам Ситиро мезанад. камтарак дар бораи Роналдо ҳарф мезанем. мегӯянд шоҳи Мадрид дар Арабистон мушкилиҳои зиёдеро ба миён овардааст. Роналдо ба Арабистони Саудӣ рафт, аммо бонгу номаш аз фазо дур намешавад. сараввал бо омадани Роналдо Ал-Наср аз сармураббӣ Руди Гарсия ҷудо шуд ва баъдан аз мусобиқаи ҷоми Арабистон ба қавле парид. дирӯз ба иттилои Саудӣ газете намояндаи шӯрои директорони бошгоҳи Ал-Наср Мусалли Ал-Муаммар ба кумитаи варзишии ин мамлакат тавассути як ариза аз истеъфои худ дарак дод. дар пасманзари ин истеъфо феълан дар шабакаҳои маҷозӣ як сухани бениҳоят машҳури ин нафар чарх мезанад ки гуфта буд: маро дар ҳаёт ҳамагӣ ду маротиба фиреб доданд. якеаш ин аст ки дар як тарабхона ман 3 кабоб дархост карда будам, онҳо ба ман 2 та оварданд ва дуюмаш ҳамин ки мо бо Криштиану Роналду шартномаи ҳамкорӣ бастем. ҳарчанд пойгоҳи хабарии Мундо Депортиво иттилоъ дод ки ин хабар асоси воқеӣ надорад, вале яке аз сабабҳои истеъфои собиқ намояндаи бошгоҳро маҳз дар ҳамин суханҳои муқобили шартномаи Роналду медонанд. вазъияти ба амаломада аллакай сеюмин маротиба аст ки бошгоҳҳо аз ҳамкорӣ бо Роналду афсӯс мехӯранд. ино дастаҳои Ювентус, Манчестер Юнайтед ва Ал-Наср мебошанд ки аз иртиботашон бо Португалӣ хеле пушаймонанд. дар бораи Португалӣ дар Манчестер чӣ дар хотир доред? норозигӣ аз он ки ӯро дигар пайваста дар ҳайати асосӣ намегузоранд ки дар натиҷа мусоҳибаи ҷанҷолие бо Пирс Морган ба миён омад. пас аз ӯ бошгоҳ ниҳоят дарк кард ки бо Роналду кор кардан ғайриимкон аст ва бо созишномаи тарафайн шартномаро қатъ карданд. тавре ки шумо медонед, Криштиану тавассути агенти худ фаъолона кӯшиш кард ки ба бошгоҳҳои гуногуни Аврупо пешниҳоди ҳамкорӣ кунад, аммо ҳамаи дастаҳои Аврупо ӯро рад карданд. пешниҳоди болаззаттарин аз Арабистони Саудӣ аз Ал-Наср омад. ба Португалӣ шартномаи беназире барои пули афсонавӣ дода шуд, аммо ба назар чунин мерасад ки бошгоҳ аз ӯ комилан қаноатманд нест, зеро даста ба унвони қаҳрамонӣ даъво мекард ва дар орзуи требли дохилӣ буд, аммо аллакай аз ҷоми Арабистон ва суперҷом хориҷ шуд. Саудӣ газета ҳамчунин иттилоъ медиҳад ки аз рӯи Роналду шояд тамоми шӯрои директорони бошгоҳ нав карда шаванд. ана инро мегӯянд эффект Роналду. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.